саломи наврӯзӣ ба ҳамаи мухлисони барсаи беҳамто. имшаб ҳеҷ имкон надошт ки барса ғалаба накунад, зеро ҳам Куман, ҳам Гризман, ҳам Алба ва ҳатто дӯстони ҳамеша зиндаи Барселона Роналдино зудрӯз доштанд. охир мешавад ин мардакҳои зурро дар чунин рӯз хафа кард? Не албатта, ва Барселона ҳам чунин карда ҳамаи зудрӯздоштаҳоро ба мавлудашон ва кулли мухлисонро ба наврӯзи оламафрӯз табрик карданд. имшаб барса дар майдони Реал Соседад меҳмон буд ва агар қабеҳ карда гӯем, таоман одоби меҳмониро роя накард. имрӯз бародарон видео камтар кӯтоҳ мебарояд, барои ҳамин пешаки бахшиш, вале ҳамаи чизҳое ки бояд шумо донед дар ин ҷо ҳаст. пеш аз сар кардани видео мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти видеои мо ширкати Ҳадди XBet мебошад. дар он ҷо вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. махсусан барои обуначиёни канали мо, дӯстони мо аз 1x, барои ҳамаи иштирокчиёни нав бо промокоди барстратежӣ дар аввалин ставка кардагиатон то ҳаҷми $100 бонус медиҳанд. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. аммо дӯстон донед ки онҷо ҷои пулкоркунӣ ҳамавақта нест. бозӣ кунед, вале одат накунед. ҳайати ин меҳмонони беадаб дар ин бозӣ чунин буд: Тер Штеген дар дарвоза, Климан Лангле, Френки де Йонг, Оскар Мингеса квартети муҳофизат, Дес, Бускес, Алба ва Педри дар минтақаи такягӯӣ, Гризман, Дембеле ва Месси чун ҳамешагӣ сегонаи ҳамларо ташкил карданд. ҳарчанд ки имшаб ғайр аз Тер Штеген ҳама ҳамлавар буданд, голи аввалро бошад Антуан Гризман ба гуфти урусо именик зад. баъд навбати Дес шуд ки голи нахустини худро дар Ла Лига зад. охир ҳамин бача низ як рӯз не як рӯз бояд гол мезад ку. зад, ишо как зад, як то ҳам не, ду то зад. тоҷико мегӯянд ку об барад, оби калон барад. католиё мисли чанд бозии охири худ пайҳам ҳуҷум мекарданд, аммо имкони голзанӣ фақат дар охири қисмати якум пайдо шуд. чӣ гуна гуфте муаллифи он Гризман буд. бо ҳамин як голи задаи Антуан қисмати якуми дидор ба анҷом нарасид ва албатта ки ин ҳанӯз охири кор набуд. бо гузашти ҳамагӣ 10 дақиқа Сержино Дес ана ҳамон аввалин голи худро дар ҳаёти Барселона ба самар расонид. албатта имшаб дастаи худро ёфта буд ки баъди якум тайм боз як голи дигар зад, аммо ҳанӯз Месси инҷо сухани худро нагуфта буд ва дар як ҳуҷуми барқувар Месси номи худро дар табло сабт кард. сипас навбати Дембеле шуд. голи аввалини ӯро ба гуфти бачаҳои қадди кӯча тан нагирифтанд, аммо ӯ аз мардакҳои нест ки ӯро афтода шавад. дар пай як ҳуҷум боз як голи дигар зад ва ин маротиба 300 вар агар аз 7 ҷо чену чоқ мекард ҳам офсайд набуд. албатта Реал Соседад дар хонаи худ бозӣ дошт ва ҳеҷ имкон надошт ки онҳо низ ақаллан як гол назананд. голи задаи Бернечея бошад гуфти гапо шик буд ва Тер Штеген агар дар дарвоза мешуд, ин зарбаро гирифта наметавонист. Месси бошад дар охири бозӣ аниқтараш дар дақиқаи 89 дубл карда, дигар бора ба даҳони скептикҳо ки мегӯянд ӯ пир шудааст, як мушти обдор зад. имшаб Барселона дар ҷамъ 6 гол зада бо як ғалабаи зебо ба якборагӣ чанд касро табрик кард. ва албатта бо ин ғалаба ва бо ин бозӣ Барселона талхаи Атлетикоро кафонд. охир як нобарорӣ метавонад ҳоли дастаи Диего Симеонеро таоман бад кунад. Барселона бошад дар пушти сари Атлетико нафас мекашад. Месси бошад боз як рекорди дигарро ки ба шумораи бозиҳои ӯ дар ҳаёти Барселона тааллуқ дорад шикаст. акнун ӯ бо пироҳани нилунори 768 маротиба ба майдон баромадааст. беҳтарин бозингари бозӣ бошад ки албатта ки Дес шуд, ҳарчанд ки Месси ҳам дубл кард, аммо фикр дорем Лео таоман ба ин чиз зид нест. охир гуфти дӯстам Суҳробшои Фаррухшо ин унвонро Месси миллион бор гирифтааст. аз сӯи дигар кӯдаки бечора якум бор шид ки гол мезанад, боз дуто. ҳалолаш бод. бо ҳамин барои имрӯз тамом. наврӯзиятон як бори дигар муборак бошад. агар мехоҳед ки маро ҳам ба наврӯзӣ табрик кунед, пас лайкро фаромӯш накунед. як лайк зер кунед гӯё як дек суманак туҳфа кардед. дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали барстратежиро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.